салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошин қабул кардем ки пешкаштон мегардонем. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментария нависед ва ба шумо чӣ хеле мошини таркиб боша бародарон нависед, ҳатман дар наворҳои оянда ёфта пешкаштон мегардонем. ва бародарон ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтан ки реклама дошта бошед, рақамҳо рӯи экрана WhatsApp ҳастанд, метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мекунем. Як бор дига хоҳиш мекунем бародарон ки дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед ва видеоро ба ёру дӯстонатон равон кунед. Мо бошад навора сар мекунем. Toyota RAV4 бародаро, соли 2010 сол, сӯзишвориш дизел, объём-мотор ДВД, коробкаш механик, состояние мошин бениҳоят хуб. Мошина ходовая, мотор, коробка ходовая 100%, европейский, ягон камбуди надора. Мошин 8 моҳ ҳуҷҷат тонировка дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 92,000 сомон мегӯяд. Харидори аниқ боша бо камтар муомила дорад. Бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратара аз мошин дастрас кунед. ва дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. бародаро сечка присидаги будем, марҳамат як тафтагим, состояние бениҳоят хуб ша. Солаш 98 соле, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объём 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин чӣ хеле ки мебинед, тозаҳои мотор, коробка ходовая 100%, 4 та баллони нав дорад, 4 дар электропакет. Мошин бе ягон расходи камбудия, фақат мегири бародар ҳай мекунӣ, ҳуҷҷат, тонировка ҳама чия дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 77500 мега, харидори аниқ боша, муомилаи хуб дорад. Варианти алиширам ҳастай. Касоне ки мошинхар аст ё ки мошини алишир дошта бошед, рақами рӯи экрана занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. мошин навбати бародаро Hyundai Avantis, солаш 2014 сол, сӯзишвориш дизел, кузов седан, объём 1.6, коробкаш автомат, ҳолати мошин бениҳоят хуб. мошин бародаро кам расхода 6-7 литр мега 100 км дар расход дорад. мотор, коробка ходовая 100%, утилизатсия, ҳуҷҷат ҳама чиз ҳастанд. мошин бе ягон расходи камбудия бародар, фақат мегири ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 85 та мега, харидори аниқ боша бо камтар савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экрана занг занед ва дастгирия бародари азиз фаромӯш накунед, ҳатман каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. мошин навбати мо бародаро Lacetti ҳастай, солаш 2004 солай, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш автомат, ҳолаташ хуб. мошин бародаро состояниш 100%, мотор, коробка ходовая 100%, мотору коробкаи Opel задагишанд. мошин нахадо ҳамаш кор мекунад, камбудиш ҳаме ки ҳуҷҷати утилизатсия надоштай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 20000 сомон мега, харидори аниқ боша бо савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин навбати ВАЗ 2109 ҳастай, солаш 2000 сол, сӯзишвориш бензин, кузов хечибек, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолати мошин нахадо. мошин 100% бародаро кор мекунад, ҳуҷҷат надоштай, утилизатсия дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакент, нарша 6800 сомон мега, харидори аниқ боша бо камтар муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экрана занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед.
ماشین دیگری ما واز 2114 سالش 2007 سال، سوزشوارش بنزین، کوزو خیچی بیگ، ابیوم 1.6 کلوکاش مکانیک، حالتش خوب. ماشین برادر ساستنش خوبه، نه خدای موتور کاروکا خدای همه 100%. ماشین 100% کار میکنه، یگان کامپلی نداره. حجت утилизация هم داشته. ماشین قرار داره در شهر دوشنبه نرخ 12000 سومون میگه. خریدار انیق باشه با کمتر معامله داره نزد ماشین ده. برادر اینکه خریدار انیق است رقم رو یکم در زنگ زنید معلومات پرتر ایسوبی ماشین دسترس کنید. این بود برادر یک چند تا ماشینی که ما دسترس کردیم و پیشکش شما گردانیدیم. شما را میخواهید ماشین خانه زمین کوارتیر چیزی برای فروختن یک رکلام داشته باشید، در واتساپ ما سوال و معلوماتش رو دوام کنید، حتما رکلامش میکنیم. رحمت برادر برای دستگیری برای لایک و ابونه شدنتون از دستگیری هر یک شما میندار هستیم. دستگیری شما پیشروی ما است. خیرتون نورهای آینده.